салом дуруди бепоён ба ҳар яки шумоён дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайр ва шодӣ бошад ва ҳар ки ҷое бошед худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон. Ай ҳаматон миннатдорам ва дар навори навбатии мо ремонт бо узорни валик бародаро бо ремонти нав бо валики гилпартоӣ нами хона шпакиловка задагия тамом. Ай болои шпакиловка фақат грунтовкаш задагиянд, эмулсия задагӣ нест. ҳозир мо ай болои ҳамин шпакиловка гил мепартоем ба свети шоколадни гили номери 10 мезанем ва бисёри бародаро гуфта буданд ки бародар гил парто ягон навори гил пешкаши мо гардон ва гилои фурӯшӣ боша. Агар номеро табтия ё ки бисёриҳо дар комментария менависонанд номеро табтия бародаро дар ҳамин болои экран ва дар баннери каналам номерои мо ҳастай ва дар охирои видеоам мемонад номерома. метавонед занг бизанед, насоти нарх навои ремонт суҳбат мекунем ё ки ҷоиша намефаҳмед. ай тарзи гилзанӣ, ай паталокзанӣ, обшивка фарқ надорад, ки ҷоиша намефаҳмед метавонед дар ватсап ё имо бинависонед. иншоалло ба чен мефаҳмидагии худмон бо бародаро советонам метаҳем, мегӯем ки ҷоиша чихелӣ кунед ё ки ай ки ҷои кор сар кунед. Ва дар ҳамин хона бародаро 6 дона колери шоколадни свет рафтагия ва 3 литр эмулсия, як қити клей певаи қазоқӣ рафтагия ва як 5 килогаз декоративни лак, 10 дона зарҳал. баъд ай гилпартоӣ лакш мезанем. ба ҳамин хотир лакам истифода бурдагием ки штоби моиш нешавад. ва ин ремонта дар Ленинский район дар шаҳри Душанбе кардагием. ва бисёри бародаро мегуфтанд ки ҳамин гили номери 10 фурӯшӣ дорӣ бародаро, як донаи дигаши фурӯшӣ мондагия. метавонед ватсап бинависонед, адресона битен ё залогша ё сумша партоен картада метавонед харидорӣ кунед. иншоалло ки беҳтарин гилай ва баракатам меёбед ай гилои узорни валик. ва ҳамин секретша бифаҳмед, камтар заданаша ёд бигиред. иншоалло баракати конкретна меёбед ва ҳар яки шумо метавонед ки ҳамин хел гил партоем. бисёриҳо гуфтанд ки бародар ту лазер қати мепартоем, мо бе лазер чӣ хел гил партоем. бародаро ҳамаи секретҳоша гуфтагием дар канал метавонед дуромада тамошо кунед ё ки ай наворои пешинаам тарзи рангтайёркунӣ ҳамаша ба хитона ёд бигирем ва ай тарзи гилзанӣ бохабар шавед, метавонед ремонт кунед шумоам. ва бародаро секретиш ҳамин қадаре ки гилоро регулировка карданаша ёд бигирем ва рост задана ёд бигирем. тамом ин гил дига секрет надорад, ягон тарзи секрет ба ҷоӣ надорад ки мо пешкаши шумо нагардонем, мақсад шуморо нагӯем. ва ина бародаро мо гилзаниро полни тамом кем, ин хона полни гил задем, тамом кем, тайёр шудагиай. ва ҳамин калидоршам гил задагием, калидорша ба свети сиёҳ задагием. гили 55 дар калидор истифода бурдагием. калидора тарзи коркардаши нест, ба он хотире ки худам тоқ будам, ба ҳамин хотир як камтарак навор карда тонистам, як додара камера кард, камтар навор карда тонистам тарзи коркардша ва калидорша худам тоқа гил партофта будам. ва дӯстони азиз дастгириро фаромӯш намекунем, мисли ҳарвақта ва касоне ки мехоҳанд ремонт кунанд, ин номеро болои экранда метавонанд дар ватсап имо бинависонанд. иншоалло ба насоити нарх наво суҳбат мекунем, ки ҷое ки набоша мерем ремонт мекунем. ва ҳар яки шуморо худованд нигаҳбон бошад. то навораи ояндаи Сафархон ТВ-ро дастгирӣ фаромӯш